салом ва бозам салом. Умедворам онҳое ки дар Тоҷикистони азизет гармиҳои шадиди ҳаворо тоқат доред. озурда набошед, ин гармиҳо мегузаранд. гуфти рӯзсо зато харбузаву ангур ширин мешавад. аммо агар ролики моро тамошо кунед, рӯзи рӯзгоратон боз ширинтар мешавад. аммо агар хоҳед ки зиндагии мо низ ширин шавад, пас поёни он як лайк монед. дар ин видео бошад бозам дар бораи трансфери эҳтимолӣ ба Барса хоҳем гуфт. омода бошед ки дар идома чизҳои аҷибро хоҳед шунид. рафтем. футболи даставӣ дар истироҳати дуру дароз аст ва ҳоло навбати бозиҳои мунтахабҳо фаро расидааст. то оғози евро ва ҷоми Америка чанд рӯзи дигар боқӣ монду, ҳоло бозиҳои даври интихобии ҷоми ҷаҳон баргузор мешавад. мунтахабҳои Аргентина, Бразилия ва Уругвай бо рақибони худ бозӣ хоҳанд кард. барои рақобатҳо дӯстони мо аз 1x коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. инчунин ҳамаи истифодабарандагони навро бо промокоди барсатиҷӣ то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Барселона барои ёфтани муҳофизатгари марказӣ тамоми бозори трансфериро так гурӯҳ дорад. аммо сарчашмаҳо хабар медиҳанд ки Барса аллакай дар ин бозор бозингари Ман-Сити Эмерик Лапортро пайдо кардааст. бар тибқи кампировозҳо Барселона аллакай бо ӯ маслиҳатро пазонда, бо эҳтимоли зиёд Куман Эмерсонро ҳамроҳ бо Дест истифода хоҳад кард. дар рӯйхати Куман Сержи Роберто сеюм нафар аст ва ин маънои онро дорад ки танҳо дар ҳолатҳои зарурӣ Куман ӯро истифода мекунад. ана бораи ҳамин Сержи Роберто ҳам мехоҳад Барселонаро тарк кунад. барои харидори ӯ бошад Ман-Сити завқманд аст ва ин ҷо бозам ҳамон варианти ивазкунии бозингарон, яъне алишбадарак пеш меояд. Ман-Сити бошад бояд Лапортро фурӯшад, зеро барои овардани Харри Кен ё Ҷек Грилиш пул лозим. ин коронавирус ҳатто пулҳои Шайх Мансурро ҳам тамом кард ки барои харидани як бозингар пул надорад. хуб майлаш, пули Шайха бигзор бухгалтерош ҳисоб кунанд. аз сӯи дигар худи Лапорт ҳам рафтанӣ, зеро баъди чанд мавсими бо барор ӯ акнун ба бозингари эҳтиётӣ табдил ёфтааст. ӯ 8 соли умри футболии худро дар Атлетик гузаронид ва дар Испания мушкили мутобиқшавӣ надорад, албатта агар ба Барса гузариш кунад. баъд аз оне ки ба гуфти Игнат Петрович Вейналдум Барсаро кидат кард, клуби каталонӣ дар ҷустуҷӯи бозингари дигар дар ин мавқеъ гаштааст. ба гуфти сомонаҳо Барселона ба бозингари Наполи Италия Фабиан Руис чашм аъло кардааст. аслан ҳанӯз соли пор Барселона мехост ӯро харидорӣ кунад, аммо нашуд. ҳанӯз Барселона бо пешниҳоди расмӣ ба Наполи муроҷиат накардааст, аммо бо намояндагони бозингари 25сола баъзан аз ҷузъиёти гузариш маслиҳат шудааст. гуфта мешавад ки ба даст овардани ин муҳофизатгар чандон кори осон ҳам нест. гап сари ин ки Наполи аз Барселона барои Руис танҳо пул ва бозам пул мехоҳад. она ин пула обара, ин чӣ бало пул аст. бо назардошти он ки Барселона вақтҳои охир дар трансферҳои мекардааш бозингарони худро низ ба қавле қуш мекунад, Наполи пешакӣ огаҳ кардааст ки танҳо пул мегирад ва ягон намуди алишбадаракро қабул надорад. нархи ӯ бошад дар бозори трансферӣ 50 миллионакро ташкил мекунад. ман метарсам ки ягона замин Лапорта барои овардани ким кадом ягон бозингар худашро пешниҳод накунад. Барселона шояд аз кори чанд сол кардаи худ сахт пушаймон шудааст ки Каутиньоро ба Ливерпул баргардонда низ. албатта баргаштани ӯ ба Англия аз Барса вобастагӣ надорад, балки ин корро танҳо Ливерпул карда метавонад. иллати гирифтани ин тасмим бошад чун об рӯшан аст. Каутиньо баъди мавсимҳои бо барор дар Ливерпул бо қимати 142 миллион евро ба Барса гузашт. аммо агар дар умум гӯем то кунун он чӣ ки ӯ аз ӯ мехостанд бароварда карда натавонист. то ҳозир Барселона барои Каутиньо бештар аз 100 миллион сарф кардааст ва дигар намехоҳад ки ҳатто як танга сарф кунад. зеро баъди баргашт аз иҷора ки Каутиньо дар Бавария гузаронид, Филиппо дигарбора ҷароҳат бардошт ва қариб як мавсими дароз дар лазарет хобид. дар он бахти шармандавор ки Барселона аз Бавария бо ҳисоби 8-2 шикаст хӯрда буд, Каутиньо ба дарвозаи Барса дубл кард. акнун барои он ки Барселона 40 миллион еврои дигарро ба Ливерпул пардохт накунад, пешниҳод дорад ки ӯро бигиранд. Ливерпул бошад барои баргардондани Филиппо чандон иштиёқманд нест, аммо интизор шудаам наметавонад ки Барса кай боқимондаи маблағи трансфери Каутиньоро пардохт мекунад. аммо айни замон Лапорта пуле надорад ки ин боқимондаро амалӣ кунад. агар дошта бошадам аз Каутиньо дида корҳои заруртар дорад. аммо бозам бо назардошти шеваи рафтани Каутиньо аз Ливерпул, баргаштани ӯ ба Англия дар гумон аст. хулас, гуфти Игнат Петрович, да чорт его знает чӣ мешавад оқибати ин бачаи бечора.
бобои ғулом як вақтҳо мегуфт ки моргазида аз банди алло метарсад. баъди кидати Вейналдум Барселона ана ҳамин моргазидаро мемонад ки аз банди алло сахт метарсад. агар нафаҳмида бошед пас ҳозир мефаҳмонам. Барселона мехоҳад оҷилан Мемфис Депайро ба даст орад ки мабодо он чизе ки Вейналдум кард ӯ накунад. бар тибқи хабарҳои расида Барселона аллакай ба Депай шартномаи 3 сола бо маоши соланаи 5 миллион евро пешниҳод кардааст ва худи Депай низ ба ин розӣ аст. аммо як хиратманди тоҷик гуфта буд ки дар ин дунё ки мардонаш асои кур медӯзданд, мани нодони хушбовар ҳақиқат ҷустуҷӯ дорам. боз нашавад ки пагоҳ шунавем ки Депай ҳам куҷои ҳуй хӯрд, зеро бозам ПСЖ ба Мемфис пешниҳоди шартнома дорад. аммо хубии кор барои Барселона ин аст ки худи бозингар дар Барса бозӣ карда мехоҳад, аммо чем чор нишутид ин шайхҳои араб ҳар кор аз дасташон меояд. боз бар зидди Барселона ҳамин алхилайфӣ баъди наомадани Месси Лапортаро гуфти он гапҳо як чиз сахт гирифтаида. ҳамин Вейналдум дар ду дунё ба ПСЖ лозим набуд, аммо бар қасди Барса ӯро гирифт. майлаш инаш ҳам як ҷузъи футболи муосир аст. муҳим ин ки агар Депай биёяд ҳамчун агенти озод ва бесарфи ягон тину танга ба Барса меояд ки барои Лапорта туй хоҳад буд. барои имрӯз тамом. андешаҳои шуморо атрофи ин ҳама чизе ки гуфтем интизорем. боварӣ дорам ки ҳатман чизе хоҳед гуфту як лайк хоҳед монд. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.